салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои нав ҷавоб ба саволое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагӣ буден. ҳозир саволои шумо да то ҳадди имкон саволое ки бисёртар такрорӣ омадагӣ нестае ҳамвора мо ҷудо кардему ҷавоб метиҳем ба саволои шумо ва шахсое ки ба саволошон ҷавоб намегиранд узр бародаро метавонед дар инстаграм саволотонро пешкаш кунед. инак Муҳаммад Амин нависта ки ака дар бораи фирор кардан аз хизмати ҳарбӣ дар қонун ягон чомадагӣ ҳаст ё ки не? ҳамира ба мо мефаҳмонден. Чӣ хеле ягон статья дорад, турҷума мешавад? дар бораи фирор кардан аз хизмати ҳарбӣ, яъне ки ҳамира дар назар дорӣ дар даруни част хизмат кардесаю аз ҳамун част фирор мекунӣ. мутобиқи моддаи 375 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ шахсоне ки худсарона аз ҷои маҳалли хизмат фирор мекунанд ё ки рухсатнома мегирану дар ҳамон вақти муайян бар намегарданд, дар моддаи 375 кодекси ҷиноятӣ омадагӣ ба муҳлати 5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад, яъне ки ҷиноят ҳисоб мехӯрад аз част фирор кардан. Амин Холов нависта: ассалому алейкум бародари азиз, мо дар Федератсияи Россия қарор дорем ва аз рӯи даъват нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ ягон ҳамун ҷавобгарӣ дора, ҳамин чиза ба мо мефаҳмондем. Чӣ хеле ҳамира боварӣ дорам ки бисёртар мардуми ғариб аз шумо интересоват мекунанд. аз яъне ки агар дар Федератсияи Россия қарор доштагӣ бошен, вақте ба хонаи шумо повистка меояд, ягон ҳамун ҷавобгарӣ надора. вақте ки дар ҳудуди Тоҷикистон қарор дорӣ, аз рӯи даъват саркашӣ кардан ба комиссарияти ҳарбӣ мутобиқи моддаи 683 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ омадагӣ, вақте ки шахсият аз рӯи даъват саркашӣ мекунад ба комиссарияти ҳарбӣ, ҷарима ба андозаи аз 5 то 7 нишондиҳанда ҷарима карда мешавад, яъне ки як нишондиҳанда баробар аст ба 58 сомонӣ мутобиқи моддаи 683 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ. Амир Тиҷей нависта: абача интернетшон ба чӣ газ мерава, худаш қиматай бо куҷоша қимат мекунанд, бугу хуни мардума макиден. Ширкатҳои мобилӣ ба гуфтаи худшон қайд кардагиянд ки намун мақсад тарифҳои пештарара ба ҳамун нархи пештара мондагияну тарифҳои нава қимат кардагиянд. не ки фикри шахсан ма худам ҳамин чиз ҳардаш 215 аси мегӯянд ки ҳамун хеле ҳамин чизам қимат меғалта дар мардум, дар муштариён. Садамҷон Раҳмонқулов нависта: акаҷон фақат аблава мегӯй, як бор савол монад ҷавоб наметӣ брат. ҳамин растаможкаи мошин. дар бораи растаможкаи мошин бародар мо видео пешкаш кардагием, агар тамошо кардагӣ набошӣ будро тамошо кун. дар бораи растаможка ҳамин қадар маълумот расонда метавонам ба шумо ки мақсад растаможкаи мошин аз соли 2006 боло шидагияи ҳозир ва агар аз Федератсияи Россия вориди ҷумҳурии Тоҷикистон кунанд, мутобиқи нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон нархи ҳамун мошин 38% ҳисоб карда мешавад ва агар ки аз тарафҳои Европа дохили ҷумҳурии Тоҷикистон кунанд 43% ҳисоб мекунанд ва дар инҷа мо ҳар як мошина нархҳои ҳамин растаможкаша қайд карда наметавонем, барое ки ҳар мошин дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархномаи худша дорад, яъне ки шумо мошина аз дигар давлат харидорӣ мекунем ба нархи чанд қайи ки боша, вай дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархномаи худша дорад ва ба нархномаи худаш ҳисоб карда мешавад. Амир Абдуллоев нависта: салом акаи Сорбон, ҳамин саволи маро нодида нагир. ма бо ҳамроҳии бибиам дар Узбекистон мондем. пропискаи мо якмоҳае, бояд граница пересекат кунем, аммо границаҳо маҳкамае. мо депорт ё штраф намешавем аз тарафи давлати Узбекистон. чӣ хеле ки мо қайд кардем, Федератсияи Россия ҳамин чиза барои муҳоҷирон аз байн бурд, яъне ки барои границаҳо маҳкам будан ягон ҳамун штраф ё ки депорт ба ҳамун муҳоҷирон кардан намешавад ва ба фикрам ки Узбекистонам ба ҳамин чиз ҳамроҳ аст. Фаридун нависта: ма дар ҳамин мардум ҳайронам, савол надорем, просто тамошо кунем, тамом, шарт нест гапҳои беақлӣ бигӯем. охи мона як кас дар саволаш ҷавоб гирад дар ҳамин комментария, як чизое менависанд ки ягон маъне надорад. бародарои азиз, биёед баҳс кунем ҳамин комментариҳои бемаънира. Маҳмудҷон Маҳмудович нависта: салом ака, сози видеоҳо зур, ростай мегӯянд дар Хуҷанд беморӣ пайдо шуда, ҳамира ҷавоб медодем. мо дар ҳамин бора як видео кардем, бародар будам видеоро тамошо кун, ба саволу ҷавоб мегирем. боз дар инҷа чандин нафарои дигар дар бораи
супоридани пули патент савол додиянд ки мо пула бисупорем ё ки не. пешаи ҳамин видеои ахирони моро тамошо бикунед. дар ҳамунҷа дар бораи ҳамин қайд кардагии мо ба саволотон ҷавоб мегирем. Сайҷон Ятимов нависа: якай зорбон саволи маро ҷавоб надодӣ. Соли духтара майда карда метавонам ё ки не? ҳамин кори моро як совет медодӣ яка. соли духтара майда кардан, умуман сину сола майда кардан дар назди қонун аллакай ҷиноят ҳисоб мехӯрад. вақте ки ту ягон духтаракеро ба ҳамсарӣ гирифтанӣ, мисол сину солаш намераса ба қонун, яъне ки ба 18 расидагӣ нестай, сину солаш, ту мутобиқи қонун бо тариқи ҳалномаи суд метавонӣ ки ба ҳамун сину соле ки ҳастай, агар суд иҷозат бития, метавонӣ ба ҳамсарӣ ҳамун духтарака қабул кунӣ ва бигирӣ. дар чӣ ҳолатҳо суд ҳалнома мебарорад? мисол дар ҳолате ки ана ҳамон духтарак падару модараш розӣ аст, мисол дар синни 17 солагӣ қарор дорад ва падару модараш розӣ астаю вазъи шароити ҳамун духтарак сустай ва ҳамон шахсе ки ӯро ба ҳамсарӣ қабул мекунад аз уҳдаи нигоҳубин кардани ҳамон ҳамсар баромада битона. дар ҳамин ҳолатҳоро суд нигоҳ мекунад, ба назар мегирад ва ҳалнома мебарорад, қонунӣ иҷозат метиҳад. Хушбахт Файзуллоев нависай: ака дар бораи донишгоҳа 1 сол хондагием, дигари ягон чи академӣ накардем, Москва омадем, хориҷ шидем, то чанд сола метавонем аз дуюм курсӣ рафта таҳсил кунем? аллакай бародар, ӯ 1 соли хондагии ту барбод рафт. вақте ки академически кардӣ, ту танҳо 1 сол пас метавонӣ биёӣ бихонӣ. ай мисол дуюм курсӣ, ту академически кардагӣ нестӣ ба якумуш ва дуюмуш ки аллакай тура хориҷ кардагиянд. ягон роҳи аз нав барқароркунӣ надорад. Ҷастин нависад: салом алейкум ака, як савол. Як гӯши чапам кор намекунад. дар кӯдаким намедонам задан ай кор мон, документ надорам, бо дастом дардмандае, кор карда наметавонам, зиндагӣ қиинае. барои документ кардан агар авлава ба хизмат мебаранд ё ки не? барои документ кардан агар ҳами ба комиссарияти ҳарбӣ тура бурдан, яъне ки аблава дастгир карда тура бурд ва аз муоинаи тиббӣ ям комиссарияти ҳарбӣ гузаштӣ, дар ҳамунҷа ки нуқсони гӯши ту пайдо шавад, ҳатман тура коғаз метиҳану ҷавобот метиҳанд. боз чанд кас дига дар инҷа дар бораи границаҳо савол доданд ки кай границаҳо кушода мешаванд. ҳоло маълум нест, аниқ ва дақиқ гуфта наметавонем ки кай кушода мешавад, зеро ки ҳар як давлат ба фармони ҳамун давлати худаш граница, яъне ки роҳша кушода мекунад. Умаралӣ дар инҷа қайд карда ки салом алейкум бародар, оиди ҳамин муаллимое ки ҳозир толибилморо хушу дарс наметиҳанд, бо кадри басавод корхонаҳо мехоҳанд, оиди ҳамё чӣ гуфтагӣ? ҳама ба сум одат кардагиянд, кадри басавод ай куҷо шавад? ку фикри ақидаи хита бугӯ. дар бораи ҳамин қайд кардагии худат даки бародари азиз, як гапае ки ҳар кас чӣ коре мекунад ба манфиати хича мекунад. мисол ҳозир ту дарс мехонӣ, ту чӣ коре мекунӣ? намекунӣ, барои манфиати хита мекунӣ ва барои оянда, барои хубии худат. ё ки мисол ман хондам, ба фоидаи худам хондам, ай хондагии ман ба тура фоида намераса, ай хондагии ту ба мара фоида намераса. ами чиза қайд кардӣ, як анекдот дар хотирам расид, бародар ози ҳамин анекдота мегӯм, узри зиёд ай касое ки маъқулшон нест ай анекдот. дар як самолёт ҳамаи профессорҳо ҷамъ мешаванд, мисол бояд сафар кунанд, мақсад ба як давлати дигар сафар кунанд, самолёта полни профессорҳои ҳамин ба илм шиштагиянд, ки ба гуфтаи хичон. баъдан пешаи парвоз кардан самолёта омода кардесиям барои парвоз кардан, стюардесса меояд мегӯяд ҳамон профессорҳоро ки мақсад ҳозир ҳамин самолёт ки парвоз мекунад, ҳамон лётчикош шогирдои шумоанд ва ҳамин самолёта ихтироъкунандагош ҳам шогирдои шумоанд. ҳамин самолёт ба воситаи шогирдои шумо сохта шудагия ва ба воситаи шогирдои шумо ҳозир ба дигар давлат парвоз мекунад. стюардесса ҳам хеле мегӯяд ба профессорҳо. баъдан ҳамаи профессорҳо аз ҷойшон мехезанду ба синни ҳамун дари самолёт медаванд, дар гирехтанӣ мешаванд, ай самолёт биромаданӣ мешаванд. баъд як профессор дар ҷош мешинаву намехезад, ҳамаи самолёт мегиреза меравад. баъд стюардесса меояд пеши ҳамун профессоре ки дар ҷош шиштагия худаш танҳоа, баъд мегӯяд ки шумо барои чӣ нагирехтаед? баъд профессор мегӯяд ки ман боварӣ дорам ки инҳо шогирдои ман.
баъд стюардесса ҳайрон мешавад, мегӯяд шумо боварии комил доред ки шогирдои шумо мақсад самолёта ронда метавонанд, ихтироъ кардагиан ронда метавонанд. Баъд ин профессор мегӯяд ки албатта ман боварии комил дорам ки ино шогирдои ман ва самолёт аз ҷош парвоз кардан наметавонад ҳатто. яъне ки профессор худаш чанд қадар илм доштае, шогирдаш чанд қадар самолёта ихтироъ карда. ба ҳамин хотир бародар, ҳар кас ба манфиати худаш кор мекунад, дода нашавем ба ҳар намуд гапое ки мисол. Инак бародарои азиз, ҳамин буд ҷавоб ба саволои комментарияҳо. боз ягон саволи дига боша саволтонро метавонед пешкаш бикунед ва дар канали Юристиҷей подписатсия кунед. Худоҳофиз ҳама касо.